ҷиҳати бемушкилӣ паси сар намудани зимистони имсола масъулини мактаби интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятими ноҳияи нуробод тадбирҳои саривақтӣ андешида 55 тонна ангишт, 30 метри куби ҳезум ва маводҳои хӯрокворӣ захира намуданд. идомаи матлаб дар гузориши ҳамкоронам. боиси хушнудист ки имрӯзҳо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи давлату ҳукумат бахусус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба ятимону бепарасторон назаррас арзёбӣ гардида бо мақсади таъмини шароити зиндагии арзанда, рушди баркамол ва соҳибмаълумоту соҳибмаърифат гардидани онҳо тамоми шароитҳои муосир фароҳам оварда шудааст. пӯшида нест ки самаранокӣ ва сифати таълиму тарбия пеш аз ҳама ба шароити фароҳам овардашуда вобаста аст. аз ин рӯ мустаҳкам намудани пойгоҳи моддии техникии муассисаҳои таълимӣ, беҳтар гардондани инфраструктураи онҳо эътибори пайгиронаро талаб мекунад. яке аз чунин муассисаҳо мактаби интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятими ноҳияи нуробод мебошад ки нақши муҳимро дар таълиму тарбияи насли ҷавони кишвар иҷро менамояд. ҷиҳати дар амал татбиқ намудани қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба зимистонгузаронӣ, масъулини мактаби интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятими ноҳияи нуробод нақшаҳои пешниҳодгардаро пурра иҷро намуданд. ҳоло дар мактаби интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятими ноҳияи нуробод 35 тонна ангишт, 30 метри муркаб ҳезум, маводҳои хӯрокворӣ аз қабили орд, равған, гӯшт, макарон, шакар ва дигар маҳсулоти хӯрокворӣ захира шудааст. воқеан имрӯз боиси ифтихор ва сарфарозии ман аст ки ба касби пуршарафи омӯзгор дар мактаби интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятим дар ноҳияи нуробод мушарраф шудам ва пайрави асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шуда дасти навозишкоронаи худро ба сари ятимони ноҳия бурда истодаам. имрӯз муассисаҳои нави таълимӣ бо ҳама таҷҳизотҳояш барои аз худ намудани асосҳои илми ҳозиразамон ба мо кӯмак мерасонад ки ин ҳам ғамхориҳои беназири асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат мебошад. имрӯз ки тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон дар арафаи омодабошӣ ба зимистонгузаронӣ ҳастанд, мактаби интернат ҷумҳуриявии кӯдакони ятими ноҳияи нуробод ҳама тарафа барои зимистонгузаронӣ аз қабили сӯзишворӣ, ангишт омода ҳастанд ва ятимони мактаби интернат бо хӯроки гарм, ҷои гарм, либоси гарм таъмин мебошанд ки мо мураббиён ва омӯзгорон кӯшиш ба харҷ медиҳем ки баъди хатми мактаби интернат шогирдони мо ба донишгоҳ донишкадаҳои олии ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда минбаъд саҳми арзандаи худро дар хизмати ватану миллати худ гузошта бошанд. ҳукумати ҷумҳурӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки дастгири ятимону бепарасторон бошанд ва дар ҳар вохӯрияшон сари ятимонро сила намуда қайд менамоянд ки онҳо худро ятим эҳсос накунанд. онҳо падару модар доранд, падару модари онҳо давлат ва ҳукумати ҷумҳурӣ мебошад. пеш аз ҳама мехоҳам миннатдории худро аз номи худ, аз номи кулли ятимони ноҳияи нуробод ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расонам барои ғамхориҳои беназираш барои мо ятимон ки мо ятимон ятим будани худро эҳсос наменамоем. имрӯз дар ин муассиса 147 нафар кӯдакони ятиму бепарастор фаро гирифта шуданд ки аз ҷониби 16 нафар омӯзгор ва 12 нафар мураббии баландихтисос таълиму тарбия мегиранд. ҳоло дар мактаби интернат тамоми шароитҳо барои зиндагӣ ва таълиму тарбияи хонандагон фароҳам оварда шудааст. дар доираи сиёсати ятимпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ятимону бепарасторон хонандагони болаюққат аз стипендияи президентӣ баҳравар гашта бо тариқи квотаи президентӣ ба макотиби олӣ дохил мешаванд. ҳамзамон дар таътили тобистона ҳамасола барои ятимону бепарасторон лагерҳои тобистона ташкил шуда онҳо барои фароғат ва таътил ба истироҳатгоҳҳои ҷумҳуриявӣ ва вилоятӣ сафарбар мегарданд. барои ғамхориҳо ва дастгириҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат хонандагон кӯшиш менамоянд ки мактабро бо баҳои хубу аъло хатм намуда барои халқу ватани худ содиқонаву софдилона хизмат намоянд.